ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба ҳисабтон марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. аз Корвон мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 9 километр роҳ аст, пушти заправкаи Фирӯз. аз роҳи Калон мегӯяд 1 километр, аз бозори Корвон мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 9 километр мегӯяд, пушти заправкаи Фирӯз. Обшим 2 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор ошхона ҳамон дорад дурнушта. ҳоҷатхона, обсвет, гирдихона маҳкам, дар тирезаҳои нав часпондагӣ аст, ки бадрон ҷои беҳтарине. хонаи арзона аст, ки срочно мегӯяд пул дар кора, бо нархи арзон мефурӯшад, мегӯяд таимболи аз пойтахт ай Душанбе. нархи хона мегӯяд 127 000 сомонӣ аст, бародарон, бо арзон ҳам мекунем, ё ки ягон мошинам боша болоиш пултияк алиш мекунем. мошинаи сечка, ягон мисол астраҷа аст, варианти хутона пешниҳод кунем, болои мошинтон пулантен мегӯяд алиш мекунем. хона ҷои хуб аст, обсвет ҳамаш аст, дар oni хонаҳо ремонт карда метавонед зиндагӣ мекунед. гирди хона полни худ макам, оби шаҳрӣ дорад. 127 000 сомонӣ, бародарон, бо камтари дига муомила мекунем, мегӯяд срочна. рақамҳошон 24 соат кор мекунад ва дар ин рақамҳошон ҳам имо васаб бояд пайваст дошта бошад. хайбор сахранӣ карда бинен ва номер шуда аз ҳама хуш занг занед, арзон карда метиҳанд. мисол варианти алиши ба мошин ва сумкати муомила дорад. марҳамат, дигар маълумотоша гирем. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон чи барои фурӯхтан бошад, бародарон, инам хел сурат маълумот шуда, ки мо фурӯшда мегузорем. дуюм хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст, бародарон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагӣ аст, кӯчаи Нагорни 2. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Нагорни 2. ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад, ки бародарон 8 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, навес, веранд, ошхона, баня, кохони, дегдонхона, газхона, аловхона, ҳамин хел чизо обш ҳамаш ҳаст. дарахтони мевадиҳанда дорад ва чойлоби ангур. обсвет мегӯяд дар дуруни хона аст, рӯи ҳавлиш нимуш битон кардаги бародарони азиз. гирди хона полни худ маҳкам, мактаб, мағоза ҳамаш наздик аст, бародарони азиз. яъне ки шаҳри Душанбе, Нагорни аз Ашан камтар устар мешавад, бародарони азиз. хайбо бештар маълумотша мегирен. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 345 000 сомонӣ, бо арзонтар ҳам мешавад, мегӯяд омада маъқул кунед, агар аз пеш савдо карда метиҳед, мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% ай. ҳамин рақамҳо мегӯяд фоша 24 соат кор мекунад. одамони харидор дар ҳамин рақамҳо занг занад. ҳуҷҷат мегӯяд дорад. ҷои нағза мегӯяд хонаҳои ремонт дорад, хай барои зиндагӣ мешавад, фақат дуруно, яъне беруноша сурат гирифтиҳанд. одамони наличи сумкати арзонтар мешавад. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша гирем. лайкҳо разанед ва навора дар ватсап имотон падлисаш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Хумсангир, дар 8 посёлка гуфтагӣ аст. аз бозор мегӯяд ҳамагӣ то хонаро 1 километр роҳ мегӯяд соҳибшон. ноҳияи Хумсангир, 8 посёлка, аз бозор ҳамагӣ 1 километр роҳ то хона. обшим 12 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, ошхона, баня мегӯяд дуруни хона аст, бародарон. обсвет ҳам дорад, мегӯяд веранд, ошхона, баня, кухни дуруни хона аст. гирди хона хай дидесен ҳам хел маҳкам аст, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд, ду пара ва хай хона ҳам хеле сайсена, ки набо видео шумо аст, ҳамаша хутон дидесен хона мегӯяд омода барои зиндагӣ кардан. обсвет дорад. 3 дар хона тайёр аст. даруни хонаҳо мисол рангбор кардагианд, хай берунша ба дилтон худатон мекунем. ҳамагӣ бо нархи 150 000 сомонӣ мегӯяд фурӯхтан мешавад, бо арзонтарам метиҳем. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% бадо бо дарахтони навниҳолам дорад. ҳуҷҷатош мегӯяд 100% дар номтон карда метиҳем. 150 000 сомонӣ. дута рақам дорад, ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. кадоми шумо ки мехарем бо арзон мекунад, марҳамат, тамос гирем.
чорум квартираи фурӯшӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Маяковский гуфтагӣ аст соҳибшон. Шаҳри Душанбе, Маяковский. Якхонага квартира астае ки дар чорум ошина қарор дорад, 24 квадрати метре, бо об свет таъмин аст, ошхона, баня, кухня, термис дорад. хона мега бе ниҳоят ҷои хуб да мега, лаби роҳ да мегад, ҳамаи намуд мега, транспорт мега ҳастай, ҳамаи самт мерав мега соҳибшон, ҷошҷӯи беҳад зура мега соҳибшон. бо нархи 245 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзонтарам мекуне мега, омада бинен маъқул тобошед, лаби роҳ да Бадрон арзонтара мешавад. рақамошон мегафон аст кор мекунад, кадоми шумо харидор ҳастем, дигар маълумотҳои пурраша мегирем. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон техника, чизе ки шумо агар дар махалли фурӯшӣ дошта бошед, сурат маълумотша гирифта, қатъи маълумотҳои пурраи ҳамун рекламатон ва рақамҳои телефонатон, нарх навош ҳамаша дар WhatsApp имои мо роя кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкото нагузорем ва навора подписаш кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст Бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маълумоти пурраша мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор, ошхона, баня, кухня ва аловхона, саррай, боғ дора мега, дарахтори мевадиҳанда дорад, гердошумака ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. 3 дар хона мега 6 сотиқ замин, дарахтори мевадиҳанда, аловхона, саррай ва боғ ҳам дора мега, боғча, мисол ҳар намуд дарахтори мевадиҳанда, обсвечам ҳастай. фурӯхта мешавад мега бо нархи 284 000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо арзонтара мешавад, ҳуҷҷатош мегад омодаи даҳноматон оформ карда метиҳанд. кадоми шумо ки агар харидор ки бошед, бо маълумоти аниқ ва пурратарша аз рақамошон гиред, маромад занг занед. шашум квартираи фурӯшӣ аз Бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар якум Советский гуфтагӣ аст соҳибшон, рӯпарӯи бозорча. шаҳри Душанбе, якум Советский, рӯпарӯи бозорчаи Советский Бадрон. духонага квартира астае ки дар чорум ошина қарор дорад, 45 квадрати метре, бо об свет таъмин аст, ошхона, баня, кухня дорад. дӯстони азиз, домхудуш 4 ошина астае ки дар чорумаш қарор дорад, 45 квадрати метре, хайр ремонтуш на безебай назора, средний ремонт мешавад. азиз, ҷои хуб да мегад, сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. бо ҳамира мегад муомила арзон мекунад, одамоне ки мехаранд мегад омода аз пеш бинанд, савдо мекунем. ина вариантҳои хуб аст ки буданд ки дӯстоне ки аз комментария хоҳиш карда буданд ки аз ҳамин тарафҳои якум Советский квартира монем, ина баҳри шумо, заказҳои шумо Бадрон. кадоми шумо ки мехаред, маромад дигар маълумотоша гирен. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкора гузорем, фаромӯш накунед. чӣ хонае ки ба шумо дар кора, квартираи, замина, мисол хона, чизе ки набошад, мо ҳамо гуфтагии шуморо ҷудо карда мепартоем. фақат дар комментария нависед. чорум хонаи фурӯшии навбатӣ аз Бадрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Ҷаббор Расулов гуфтагӣ аст соҳибшон. хонаи фурӯши шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҷаббор Расулов. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ Бадрон ки дуруншда якта баня, кухня ва калидор ва 3 дар дигар хона мега. хайр берунои хонаш катто, яъне ки андова ва дуруношам хе кадагия мега, андова шкатор намедонам, хайчи хеле ки дидесен худон. боз як кам аз дигар сангои калон, бо як кам аз дигар хок ва як кам аз дигар сангам дорад. хона Бадрон хайр рангу боро дар треза хел коро мондаги аст. ба ҳамин хотир мега арзонак мефурӯшад, нархи хона мегад 70 000 сомонӣ. бо арзонтар муомила мекунем мега, одамони наличи мехаридагӣ бошад мега, бо арзонтар мешавад. хайр амҷа бо санг панг мисол қом хичо дошта, бо далши коша мекунем, фақат рангу бор дар треза, нархи хона 70 000 сомонӣ. кадоми шумо мехаред, маромад дигар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст Бадрон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, маркази шаҳри Рега Бадрон азиз, доми нав. духонага квартира астае ки дар нӯҳум ошина қарор дорад, 54 квадрати метре, об свет дорад, ошхона, баня, кухня дорад Бадрон. ремонти хона навкарда ине ки нагуфтанд ки лифт дора надора, нашаи чӣ гуфтанд ки бояд дошта бошад, барое ки нӯҳум ошинае, 54 квадрати метр, духонага, об свет, ванна, ошхона, баня ҳамаш ҳастае. ҳамагӣ бо нархи 180 000 сомонӣ мега, нархи квартира астае. бо ҳамирам камтар дигар муомила мекунед, одамоне ки харидори наличи бошанд. одамоне ки мегӯянд намехаранд, ради интерес бисёр арзон мекардагӣ бошанд, хубаш занг назананд. дар поёни дом ҷои варзишгоҳ, ҷои кӯдакона, мактаб, мағоза ҳастае, лаби роҳ Бадрон азиз.
ха бештар маълумотоша мегирем. Чӣ квартирае ки хонаи замине ки мехарем дар комментария нависен. мо албатта ҳар як кадомша ёфтем ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшии навбатӣ аз Сарбадрон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Дарқат гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Фархор ҷамоати деҳоти Дарақат ҳамин Бадрон. агар мо хато хонда бошем бо аниқ карда мегирем. 12 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бадон азиз. ҳамроҳаш мега бания веранд калидор дурӯ шуда ҳастаем. даруни хонаҳо мегад ремонтҳои замонавӣ кардагӣ хонаи навсохтаем омода мегад дар омода зиндагӣ мекунем. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бадон азиз. бо арзонтарам мешавад мегад соҳибшон. хай дарахтҳои навниҳол шинондагӣ ҳастаем. инам хел сайстаини хонадар навор ҳамаш маълум ай. обсвечам ҳастай веранд бания кухни дорад ремонтош кардагӣ 3 дар хона 12 сотиқ замин 145 000 сомон бо муомила дорад. хай мо бисёр такрор намекардем шумо харидор бошен дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе аз пойтахт дар 46 микрорайон гуфтагӣ аст 50-солагии Тоҷикистон. шаҳри Душанбе 46 микрорайон 50-солагии Тоҷикистон ҳамихе навистиам. якхонага квартира аст ки дар 3 мошина қарор дорад 23 квадрат метр ҳамихе навистиан мумкин зиёдтарам бошад. бо обсвет таъмин аст ошхона бания кухни ремонт кардагӣ атлети лестница бадрон. якхонага квартира 3 мошина 23 квадрат метр бо обсвет ошхона бания кухни термис дорад. ремонти хона мега хуб барои зиндагӣ кардан мешавад. неки нагуфтан қатишо не хеле стирали машина мисол дигар чизо кухни гарито мебер инаша қатиш метиан наметиан инаша байни худон маслиҳат мекунем. нархи квартира мега 240 000 сомонӣ аст бо арзонтарам мешавад. одамоне ки харидори аниқ бошанд мега соҳибшон. одамоне ки мегад мисол харидоре ки аниқ набошанд яъне ки нороҳат накунанд мега соҳибшон. дӯстони азиз чӣ маълумоте ки соҳибшон гуфтагӣ аст мо ҳамаро ба шумо пешкаш кардем. кадоми шумо мехарида бошед марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сарбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохта шаҳри Қурғонтепа Бадрон дар Шабчароғ қарор дорад ки наздикии сомонии маркази шаҳр мешавад. квартира бо ҳамаи удобствоаш тайёр аст. сехонага квартира аст ки дар 3 мошина қарор дорад 61 квадрати метр. доми 4 ошина бадон аст дар 3-умаш қарор дорад сехонага 3 мошина 61 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст ошхона бания кухни ва қатиш мегад халадени кондитсионер стирали машина автоматика ва термис мебелам дорад. қатишон бо ҳамаи удобствоаш яъне ки ҳамихе метиам мегад соҳибшон. бениҳоят хуба мегад ремонтшам замонавӣ кардагӣ аст. ҳамагӣ бо нархи 350 000 сомонӣ мегад нархош бо арзонтарам мешавад 350 000 сомонӣ. одамоне ки наличӣ мегиранд мегад бо арзонам мекунем бадон азиз. ина рақамошо 918 нависига аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумотҳои пурраша гирем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонам мегузорем ва ссилкаи навори моро дар васати имотон подписаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостони Бадрон аст дар 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад 47 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ошхона бания кухни ремонти замонавӣ дорад. квартира мега бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад. духонага квартира якум мошина 47 квадрати метр. ҷои веран ва ҷои балкон мега надорад бадон азиз. неки ремонтш хуб аст мегад бо ҳамаи удобства. ҳамагӣ бо нархи 258 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо ҳамира мегад арзонтар муомила кардан метиҳед мега соҳибшон 258 000 сомонӣ. кадоми шумо ки мехарида бошед хай бо маълумотҳои бештар ва аниқтарша аз ҳамин рақамошо мегиред. намедонам ки мисол чӣ хел қатитон савдо мекунад хай аниқ карда гирен. одамони харидор да бо ягон сум арзон мешавад. дӯстони азиз агар шумо дар махалли квартираи фурӯшӣ мисол замин хона мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад агар ҳамихел метавонед ки сурат маълумот ҷамъ дар роя кунед. мо ҳамихел фурӯш дар мегузорем. хоб ин бо 12 хонаҳои фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.